соли 2014 аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соли оммавии футбол эълон гардидааст. дар асл футбол риштаи варзишест ки онро аз қадим то имрӯз ҳамчун шоҳи варзиш ном мебаранд ва дар олам бо бештари мухлисонаш доман паҳн кардаву ба дили миллионҳо нафар ҷой гирифтааст. ин намуди варзиш бештар дар кишварҳои аврупоӣ шӯҳрат ёфта, баъдан осиёро низ фаро гирифтааст. дар тоҷикистон навъи футбол солҳои охир рушд намуда шумораи мухлисонашро афзун кардааст. наборҳои зерин аз расми кушодашавии футболи ноҳияи ҳисор сабт гардиданд. ҳарчанд ин вохӯрӣ дар сатҳи ҷумҳуриявӣ ҳам набошад, аммо шавқу рағбат ва тарзу шакли кушодашавӣ хеле шабоҳат ба футболи бузург дошт. ин бори дигар шавқу рағбат ва талоши ҳам ташкилкунандагон ва ҳам бозингаронро дар ҷодаи футбол тафсир мекард. баъди ворид намудани парчами кишвар ба маркази майдон дастаҳо тибқи низомномаи мусобиқа ва қурракашӣ ба гурӯҳҳои мушаххас тақсим шуда бо ҳам сабқат намуданд. сараввал бозиро мизбонон, аниқтараш бозингарони деҳаи лоёби ноҳия бо меҳмонон оғоз карданд. бозӣ дари хушбахтиро ба рӯи меҳмонон боз карду бо бештари тӯбҳои ба самар расонда ғолиб дониста шуданд. оммавияти футбол эълон гардидани соли 2014 дар ҷамоати деҳоти Алмосӣ, яъне дари Алмосӣ футбол дар асоси низомнома футбол ташкил кардем ки дар ин мусобиқаи мазкур аз ноҳияҳои ҳудуди деҳаҳои ҳудуди ноҳияи Ҳисор ва инчунин ноҳияи Варзоб, шаҳри Душанбе ва дигар ноҳияҳо иштирок доранд. ин мусобиқаи мазкур бо дастгирии соҳибкори маҳаллӣ Шарипов Баҳрулло гузаронида истодааст ки низ амин майдони варзиширо ташкил карданд ва тамом маҳаллои дараи Алмосӣ дар ин ҷо мусобиқаи футбол гузаронида мешавад. бозии дуюм бошад. ин навбат миёни футболбозони мизбон ва тими шаҳри Душанбе доир гардид. ин дафъа мизбонон ташаббусро аз даст надода саъю кӯшиши зиёд карданд ва тавонистанд дастаи ҳарифро мағлуб намоянд. ин танҳо рӯзи аввали рақобатҳо буд ки минбаъд низ вохӯриҳо ҷараён мегиранд. майдон бошад барои тамошобинони шабакаи ҷаҳонамо шинос аст. бале, ана ҳамон варзишгоҳе ки қаблан як макони дашту пуштаро нишон медод. ҳоло бошад бо вуҷуди на дар сатҳи олӣ таъмир ёфтани ин майдон талош хеле дар ин ҷо зиёд аст. Баҳрулло Шарипов ҳамасола ҳам барои бунёд ва сарсабзии ин гӯшаи ватан ва ҳам барои ҷалби наврасону ҷавонон ба намуди шӯҳратёри футбол кӯшишҳои зиёд мекунад. бевосита мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлати ноҳияи Ҳисор, бахши ҷавоновариш ва сайёҳӣ ва инчунин соҳибкорони маҳаллӣ тасмим гирифтанд ки чорабиниҳои варзиширо дар ҳудуди ноҳия доир намоянд ва варзишгарони наврасро пайдо намоем ки дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок намуда парчамбардори ҷумҳурии Тоҷикистони азизамон шаванд.
агар рафту боз аз ҷониби Федератсияи футболи ҷумҳурии Тоҷикистон ин ҷо дастгирӣ меёфт, боварӣ комил буд, ки майдон бо боду ҳаво ва иқлими нотакрораш макони асили футболро мемонд. дар қатори он ки барои футболбозон мукофот ва сипоснома пешбинӣ шудааст, инчунин ана ҳамин шоҳҷоиза, яъне мошини сабкрав пешбарӣ гардидааст. ин ҳам бошад баҳри ҳавасмандии наврасону ҷавонон ба намуди шоҳонаи варзиши футбол аст. таманнои онро дорем, ки рӯзе расаду наврасон ва ҷавонони тоҷик дар намуди футбол ба қуллаҳои баланд расанду ин макон чун варзишгоҳҳои бузурги ҷаҳон обод гардад.